дар маҷлисгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии муштараки Тоҷикистону Русия ба номи Дмитрий Менделеев дар шаҳри Турсунзода бахшида бар рӯзи модар чорабинии тантанавӣ доир гардид. Дар чорабинӣ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, занону бонувони фаъол, кормандони ниҳодҳои гуногуни шаҳр иштирок намуданд. Дар қисми тантанавии чорабинӣ роҳбарияти шаҳр занону бонувонро бо рӯзи модар табрик карда қайд намуд, ки эътибору эҳтироми зиёди давлат ва ҳукумати кишвар, бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба модарону занон басо бузург аст. Бонувони шаҳри Турсунзода низ дар баробари адои рисолати модарӣ вазифаҳои ба дӯш доштаи худро амсоли тарғиби арзишҳои муқаддаси оиладорӣ ва баландбардоштани фарҳанги хонаводагӣ сарбаландона иҷро менамоянд ва дар рушду ободии кишвари азизамон раванди бунёдкориву созандагии диёр саҳми шоиставу арзишманд мегузоранд. Сипас ба як қатор фаъолзанони соҳаҳои гуногуни шаҳр сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардида, барномаи рангини консертӣ бо иштироки ҳунармандони филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев ба чорабинӣ ҳусни идона бахшид.